салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. дастаи каталонӣ баъди анҷоми равзанаи гузариши бозингарон дар мавсими тобистона ва пурра сохтани ҳайати худ акнун ба яке аз бозиҳои муҳими мавсим омодагӣ мебинад. аллакай бозингарони нав ба даста ҳамроҳ шуданд ва тайёрии тибқи нақшаҳои хави ҷараён доранд. алонсо ва белерин дар барселона қарор доранд ва марҳилаи мутобиқшавии онҳо бо дигар бозингарон шурӯъ шудааст. имрӯз оиди ин масъала ҳарф мезанем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтанд. акнун бароят шинеду тамошо кунед. рақобатҳо барои қаҳрамонӣ дар ла лигаи испания имсол ҷолиб сурат мегирад. дар даври навбатӣ барселона ба рамон санчес писхуан меравад ва барои ба даст овардани 3 холи зарурӣ бо севилия вориди набард мешавад. севилия барселона соати 12 шаб. мехоҳед бозиро бо шавқи зиёд тамошо кунед? пас аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз Yagex истифода баред ки ба бозӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунад. дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷӣ. силкаи зарурӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. хави пеш аз бозие ки барои даста аҳамияти хоса дорад ба саволҳои рӯзноманигорон ҷавоб дода дар бораи рафтани бозингарон, харидҳои нави даста, ҳолати феълии бозингарон ва омодагии онҳо дар бозии дар пеш истода ҳарф зад. моро бозии мушкили муқобили севилия интизор аст. лапетеги ва шогирдонаш дар майдони худ бисёр бозии хуб нишон медиҳанд. фикр мекунам оғози мавсим барои онҳо сазоворона шурӯъ нашуд. севилия метавонист холҳои зиёд ба даст орад. ба ҳар ҳол муқобили онҳо мо кӯшиш мекунем ки идораи бозиро ба даст орем. фикр мекунам разонаи трансфериро хело хуб гузарондем. имкон доштем ки боз як бозингари дигарро гирифта вазъро олӣ гардонем. вале ман ба ҳамин ҳолат ҳам шикоят надорам. ҳамчунин сармураббии дастаи барселона оиди футболбозон дар алоҳидагӣ фикру андешаашро баён кард. ёдовар мешавем ки алба аз даста барои он ки бехабар аз ӯ оиди гузариш ба интер гуфту шунид кард дар ғазаб буд. ин масъаларо худи хави чунин шарҳ дод: алба бозингари мо аст ва яке аз нақшҳои асосиро дар даста мебузад. ман хурсандам ки ӯро дар рӯйхатам дорам. албатта ӯ дар рафти мавсим ба бозиҳо бармегардад, вале ман ба касе ваъдаи зиёдӣ надодаам. ҳама бояд талош барои ҳайати асосӣ кунад. ман ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки алба тарки даста мекунад. айни ҳол мо 3 бозингар дар мавқеи ҳимоятгари канори чап дорем. балде на танҳо дар ин мавқеъ, балки дар дигар қисмати майдон ҳам хуб бозӣ мекунад. алонсо низ ҳамин хел. гуфтанеам ки ҳама бозӣ хоҳад кард. ҳама. ба ҳайати захиравӣ шиштану вақти каме бозӣ додан ба Пике низ расонаҳои хабариро маҷбур кард ки дар бораи ояндаи ин футболбоз суол пурсанд. ӯ ором аст. ӯ тамринҳоро хело хуб гузаронид. бахусус ҳамин ҳафта. шояд ба мо кӯмак расонад. мо бояд як оила шавем ва ба ҳамдигар дар дилхоҳ маврид дасти ёрӣ дароз кунем. бозӣ кардан дар ҳайати асосиро ман бо хислатҳои техникӣ ба ӯ медиҳам. он чизе ки тамринҳо нишон медиҳад барои ман аҳамияти калон доранд. ҳозир агар Пике бозӣ кунад, боз шумо аз ман мепурсед ки чаро Араухо ва Кунде ба майдон намебароянд. барои ҳамин вақт барои ҳама аз ҷониби ҳайати мураббиён ҷудо карда мешавад. депай ки то охирин соатҳо ба худ дастаи дигар мекофту мехост аз барса равад, муваффақ ба тарки даста кардан нашуд. ҳоло ҷой барои ӯ ҳам дар ҳайати асосӣ танг асту баромадаш дар бозиҳо зери суол мондааст. ана хави оиди ӯ чиҳо гуфт. ман бо Депай 2-3 ҳафта пеш ҳамсӯҳбат шудам. ӯ бо мо буданашро иброз карду қайд кард ки ба даста содиқ аст. ӯ бозингаре ҳаст ки ҳама қувваашро барои муваффақияти даста мебахшад ва ин хушҳолкунанда аст. белерин ки зинаҳои аввали футболиро дар академияи барса гузаронид, акнун дар сафи каталониҳо мебошад. омадани ӯро хави чунин шаҳр дод: белерин бозингаре аст ки дар ҳамин ҷо ба воя расидааст. ҳоло бошад профессионал дар кори худ аст. фикр мекунам ӯ ба мо фоидаи калон меорад. ба монанди Алонсо. ман аз ин ду харид хело хушҳолам. дар аксари бозиҳои барса дар мавқеи ҳимоятгари марказӣ Гарсия ба майдон мебарояд. чӣ бартарӣ доштану ҳунари хуб доштанашро хави ба мо нақл кард. дар асл аз мавсими қаблӣ ягон чиз иваз нашудааст. ӯ 21 сол дорад ва метавонад капитани даста шавад. айни ҳол формаи варзишӣ ва ҳолати ҷисмонияш дар сатҳи олӣ қарор дорад. ҳамчунин саволе буд ки агар шумо дар аввали равзанаи гузариши тобистона хабар медоштед ки чунин бозингарон ба даста ҳамроҳ мешавад, чӣ гуна эҳсосот пайдо мекардед? хави бошад чунин посух дод: чӣ хеле ки қаблан қайд кардам, ман аз бачаҳои худ розӣ ҳастам. баъзан гуфтушунидҳо хуб ва баъзеи дигар душвор гузаштанд. бо Алеманӣ кор кардан хело ҳаловатовар аст. ӯ дар ҳақиқат дар гуфтушунидҳо таҷрибаи калон дорад. саволи охирон ба хави чунин буд ки чӣ мешавад агар даста боз муваффақ нашаваду нокомиҳо дар мавсим зиёд рӯй диҳад. чӣ хел шумо ин чизро фикр мекунед? биёед дар сар онро ҷой кунем ки барса муваффақ мешаваду ҷоизаҳоро ба даст меорад.
хуб, мо ба ин чиз шубҳа надорем ва ба тамоми бозингарон дар вохӯриҳои оянда барору комёбӣ хоҳонем. бигзор гуфтаи хавӣ шаваду мухлисон аз бурдбориҳо хурсанд шаванд. ба ҳамин тамом моро пайгир бошеду дар ҷараёни хабарҳо бимонед. хайр дӯстон.